дар он лаҳзае ки хоб меравӣ вақт меравад, дар он лаҳзае ки хӯрок мехӯрӣ вақт меравад, дар он лаҳзае ки чӣ гуна маблағ кор карданро фикр мекунӣ вақт меравад. Сол чун моҳ, моҳ чун ҳафта, ҳафта чун рӯз, рӯз чун соат ва соат чун дақиқа мегузарад. Ин аз он даволат медиҳад ки вақти ту меравад ва ҳеҷ гоҳ бар намегардад. Вақт ин чизи муҳимтарини мост. Дар он лаҳзае ки ту дар бораи таваккал кардан фикр мекунӣ, дигаре таваккал мекунад ва ба муваффақият мерасад. Дар он лаҳзае ки ту фикр чӣ қарор карданро фикр мекунӣ, касе дигар қарор қабул мекунад ва ба муваффақият мерасад. Дар он лаҳзае ки ту дар дасти дигар одамҳо кор мекунӣ, ту ояндаи ӯро месозӣ, на ояндаи худро. Дар он лаҳзае ки ту бо корҳои беҳуда машғул ҳастӣ, дигаре кори фоиданок мекунад ва пеш меравад. Вақтро ахиб гузаронда наметавонӣ ва ҳатто намедонӣ чӣ қадар вақт дорӣ. Агар имрӯз ҳам аз болои худ кор накардӣ, фардо ба ҳеҷ чиз соҳиб шуда наметавонӣ. Мо чизи гумкардае дорем. Медонед ин чиз аст? Вақт аст.